қавл медиҳам ки бо интизом дале зурак шуҷоъ бошам ба маҳдудиятҳои хизмати устуворона тоб оварда сирри давлатиро ҳифз мекунам ба дарки масъулият ӯҳдадорои хизматиро иҷро намуда барои ҳифзи истиқлолият тамоми арзӣ ва сохтори Конститутсиони Ҷумҳурии Tojikiston нерӯ ва ҳаёти худро дариғ намедорам. ин ҷавон ифтихор ном дорад. Вай донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро хатм намуд. ихтисосаш ҳуқуқшинос мебошад. Пас аз гирифтани маълумоти олӣ тасмим гирифт ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайваст шавад. имрӯз бо ифтихор савганд ёд мекунаду ҷавононро барои ҳимояи ватан даъват менамояд. ва тасмим гирифтам ки ба хизмати ҳарбӣ дохил шавам, ба ватану миллатам солихона хизмат кунам ва баъд аз хизмат ба ягон сохтори мақомотҳои давлатӣ кор кунам ва фаъолият намоям. баробари ифтихор аваззода беш аз 50 нафар наваскарони комендатураи ҳарбии гарнизони Суғд ва филиали донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа дар вазъияти тантанавӣ савганди ҳарбӣ ёд карданд. дар он роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд иштирок намуда аз ташкили савгандёдкунӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. гуфта шуд савгандёдкунии наваскарон дар арафаи рӯзи ҷавонони Тоҷикистон рост омад ки он аз ҳисси баланди ватандӯстиву хештаншиносии онҳо дарак медиҳад. ба ҳамаи падару модарон ва устодон барои тарбияи чунин фарзандони ватандӯст ва ба ору номус ки бо амри дил ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар шуданд изҳори сипосу эҳтиром мекунам. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханронии худ ба ифтихори 30-юмин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуданд. ҳифзи марзу буми кишвар аз таҳдиду хатарҳои замони нав, хусусан дар ҷаҳони пурҳаводиси муосир таъмин намудани амнияти давлату миллат ва суботи оромии ҷомеа танҳо бо доштани қувваҳои мусаллаҳи муташаккилу тавоно ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту техникаи пешрафтаи ҳарбӣ ва муҳимтар аз ҳама хизматчиёни ҳарбии ватандӯсту ватанпараст далеру ҷасур ва содиқ ба давлат ва халқи Тоҷикистон имконпазир мебошад. муовини раиси вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода аз ҷасуриву тавоноии ҷавонон сухан карда таъкид намуд ки имрӯз марзу буми ватан ва қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавонони шуҷоъ ниёз дорад то онҳоро дар ҳисси баланди ватанпарастӣ тарбия намоянд. таъкид гардид ки баробари дигар аз ҷавонон сафи фарзандони мансабдор низ дар хизмати ҳарбӣ ба назар мерасад ва имрӯз онҳо низ савганд ёд мекунанд то ватанро аз душманемӣ нигоҳ доранд. ҳомиёни ватан дар лаҳзаҳои хеле мушкил ҳамчун муҳофизони содиқу вафодори миллат барои иҷрои вазифаҳои дар наздашон гузошташуда матонату мардонагӣ нишон дода дар таҳкими сулҳу суботи давлати нави тоҷикон бо азми қавӣ хизмати намунавӣ кардаанд. бояд таъкид намуд ки таъмини фазои орому осудаи ватан ва амнияти ҷомеа аз муҳимтарин вазифаҳои давлат маҳсуб гардида вобаста ба он таълиму тарбия ва рӯҳану ҷисман омода намудани ҷавонони синни даъватӣ барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ беш аз пеш аҳамияти муҳим пайдо менамояд. ин гурӯҳи ҷавонон дар вазъияти тантанавӣ ба се тақсим гардида савганди ҳарбиро ёд карданд то марзу буми ватанро ҳимоя намуда барои халқи тоҷик фазои осоиштаро таъмин созанд. ҳангоми савгандёдкунӣ завқи баланди меҳанпарастии онҳо мушоҳида мешуд ва онҳо ҷавононро ки аз хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳ саркашӣ мекунанд даъват карданд то вазифаи ҷавонмардиашонро ба ҷо оранд. қавл медиҳам ки бо интизом далер зирак бошам ба душвориҳои маъмуриятҳои хизмати ҳарбӣ устуворона тоб оварда сирри давлатиро нигоҳ дорам ба дарки масъулият ӯҳдадориҳои хизматиамро иҷро намуда барои ҳифзи истиқлолият тамоми арзӣ ва сохтори Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон нерӯ ва ҳаёти худро дариғ намедорам. агар мен ин савганди худро бишканам бигзор ба ҷазои сахти қонун ва нафрати халқ гирифтор шавам. Рамаё авазода ифтор наваскар савганди ҳарбиро аз худ намудам. ба ватан ва президентам содиқона хизмат менамоям.
ҳоло дар ҷумҳурии тоҷикистон даъвати баҳоронаи ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар идома дорад. тибқи маълумотҳо дар вилояти Соғд 85% нақшаи даъват таъмин гардидааст. гуфта мешавад ки бештари шаҳру ноҳияҳо нақшаи даъватро иҷро карданд. аммо чанд шаҳру ноҳияҳо ҳанӯз нақшаи қабули ҷавононро дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таъмин накарданд. аз ин рӯ ҳар ҷавони ватандӯстро зарур аст ки барои ҳимояи марзу ватану модари худ камари ҳиммат банданд ва сарбаландона хизматро ба ҷо оранд. барои ман ин боиси фахр аст ва шаъну шараф аст ва чиқеле ки медонем бародарони мо, падарони мо омада дар вақти худаш хизмат карданд ва ҳоло фурсати мо омадааст ки вақти мо омадааст ки қарзи шаҳрвандии хешро омада иҷро кунем. як чиро мехоҳам гӯям ки нону намаки ҳамин давлатро хӯрдем, дар ҳамин давлат калон шудем, дар ҳамин давлат илм омӯхтем ва ин ба нангу номуси аз нангу номуси мардӣ нест ва беҳтар мешавад ки ҷавонмардон омада ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати хешро адо намоянд. гузур Шимов, Нушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоъотии Хабар.